ҳамдиёрон азиз салом алайкум. 21 октябри соли 2024 мебошад ва имрӯз ман як эълон мекунам оиди ташкил намудани озмуни анори беҳтарин. ҳамдиёрон азиз, рӯзи 3 ноябр ман мехоҳам ки дар саҳни ҳавлии ман дар ҳаминҷа як озмун оиди анори беҳтарин ташкил кунему дар ҷумҳуриямон анори беҳтаринро дарёфт кунем, то ки мо вай анорро зиёд карда ба халқ пешниҳод кунем. ба ҳамаи одамоне ки анор доранд дар хонаашон, анорҳои беҳтарин доранд, анорпарварҳо, чӣ дар вилояти Суғд, чӣ Хатлону, чӣ Шӯрободу, чӣ вилояти Бадахшону, чӣ ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, як хоҳиш мекунам ки ҳатман дар озмуни мо иштирок кунед. Агар натонедам, ба ман чор анор анорҳои худатон равон кунед, рақамҳоятонро нависонда ман заочно гӯё дар бораи миз мегузорам аз номи шумо ва мебинем кани кадом анори беҳтарин мешавад. ман аз муаллимҳои донишгоҳи аграрии профессорҳо ки беҳтарин профессорҳои мо ҳастанд, ки беҳтарин донишмандо ҳастанд, ман медонам, ҳамсӯҳбат шудаги ҳастам. хоҳиш мекардам ки дар рӯзи 3 ноябр агар вақт дошта бошанд, вақти худро дариқ надоранд, бо ман иштирок кунанд, мо дар ҷамъ омади мо ва мо анори беҳтаринро интихоб кунем, то донем ки кадом анори беҳтарин мебошад, дар кадом минтақа мерӯяд. ин анори ман аст, дар ҳавлии ман аст. Ин ҳам анор худо хоҳад дар озмун иштирок мекунад ва ман фикр мекунам ки як аз ҷойҳои намоёнро мегирад, калон шудааст. ман 2 ҳафта набудам, дар Туркия будам, ку ин анор бор об гирифтааст, хам задааст ва ранг гирифтааст, ранги бениҳоят нағз гирифтааст. ино бинед. ҳамдиёрони азиз, акун илтимос, кадоме метавонад иштирок кунад, ман бисёр вақтам хуш мешавад. кадоме наметавонад анорашро ба ман равон кунад, ман аз шаҳр аз дилхоҳ меравам, мегирам, номашонро менависонам, то худашонам набошад анорашон иштирок кунад. анори беҳтаринро мо бояд интихоб кунем. аз телевизион, радион агар кадоме хоҳад омада иштирок кунад, худо хоҳад як озмуни беҳтаринро мо ташкил мекунем. озмуни мо аз чӣ шарти мо чӣ мешавад? ҳаҷми анор, пӯсти бозоргири анор, пӯсти хушрӯй ва албатта донаи ширинтарин дона, сиёҳ ё сурх, кани мебинем чӣ хел мешавад. озмун ташкил мекунем. анори беҳтаринро бояд дар худи Тоҷикистон мо ёбему ба халқ пешниҳод кунем, то халқи мо дорои анори беҳтарин шавад. мани анори маро ки мебинед, нав ба кафидан якта нимта шурӯъ кардааст. динама 2 майда кафидагӣ ёфтам, хӯрдам, бениҳоят ширин шудааст, лекин ягонта пӯсидагӣ надорад. доктор аз куни бодом, номашонро фаромӯш кардам, гуфтанд ки ҳамин касалия мо ҳеҷ наёфтем, сиҳат кунем. аку ман намедонам, мумкин ман ёфтам даракаша, чӣ хел кунем ки напӯсад? рӯзи озмун гап мезанем, чӣ хел кунем ки ҳамин анор напӯсад. анори ман ана ягон дона пӯсидагӣ надорад, ягон дона сараш дар кардагӣ нест. офтобсӯхта дорад, чунки офтобсӯхта мана ин хел дорад. ин офтобро нигоҳ мекунад, мана ин нав мегӯяд кафам офтобсӯхта дорад, лекин пӯсидагӣ надорад. ман сирашро баъд гап мезанам ки чӣ хел кунем ки напӯсад. рӯзи озмун ҳамин касалӣ дар Тоҷикистон ҳама мегуфт чӣ хел кунем ки илоҷашро ёбем. ба гумонам ман илоҷашро ёфтам, аку намедонам, имсолаш илоҷашро ёфтам, соли дигарашро намедонам. ҳамдиёрони азиз, ман ҳамин анорҳои ман дар озмун иштирок мекунанд. орзу дорам ки ҷои намоёнро ишғол мекардагистанд. анорҳои шумо ҳам беҳтарин ҳастанд, кани биёред мебинем. дар паноҳи худо бошед. ман ба воситаи ватсап рақамамро мемонам. заявкаи шуморо интизор, дархостҳои шуморо интизор. дар паноҳи худо бошед.